ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ тавсия медиҳад, ки ҳамаи модарон вобаста ба роҳ мондани сина маконӣ дастгирӣ карда шаванд. ҳангоми гумони COVID-19 ё сирояти тасдиқшуда, ин чораҳои беҳдоштӣ метавонанд дар ҳифзи кӯдак ёрӣ расонанд. шустани дастҳо пеш аз синамаконӣ. ҳангоми сулфа ё атса, пӯшондани даҳонатон бо рӯймолча ва онро зуд партофтан. пок ва безарар кардани ҷойҳоеро, ки шумо мерасед. пӯшидани ниқоб, агар чунин имконият бошад. агар шумо ниқоб надошта бошед, ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ ба ҳар сурат синамакониро тавсия медиҳад, зеро фоидаи бо он алоқаманд аз хатари эҳтимолии гузаронидани сироят зиёдтар мебошад.